Аманда салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Чӣ ки бисёр бародор ҳама хеле темаи интересиро хоҳиш мекунанд. Марҳамат дар ин бора видео ҳастай. Пешаи видеоро албатта ки тамошо кардан, ман ҳамин қадарша мегӯям ки и ҳамин хел темаи ҳастай ки ман ира на тасдиқ карда метавонам, на рад карда метавонам. Рад карда я чӣ хотир наметавонам ки возможно ки ҳамин кор мумкин бошад. Тасдиқ карда ҳам барои чӣ хотир наметавонам ки ман ин корро пешқадам дидагӣ нестам. Не ки и официально и ҳодисаҳо задокументировать шудагӣ ҳастанд. Дар ин ҳодисаҳо шумо бовар мекунед ёки намекунед, ихтиёри худтон. Не ки барои одамое ки қизиқ доранд ҳам хел темаро нағз мебинанд, марҳамат бародаро тамошо мекунем. Ва ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардага шумо метавонед ки ба ёрдами ссилка гузашта регистратсия кунед, дар бурди ҷанговару бузингаро сум кор кунед. Хубии именно ин компания чие ки чем конкурентои худаш дариҷа коэффициентҳои баланд аст. Ва фаромӯш накунед ки промокоди канала истифода барем барои бонус ба даст овардан. Бародаре буданд ки пурсиданд, гуфтанд чӣ хел мо бонуса метавонем ба даст биёрем. Барои бонуса ба даст овардан шумо бояд полная регистратсияро бигзаред ва то 6500 рубла метавонед ки бонус ба даст биёрем. Сар мекунем видеоро. Ҳолати дигари мо донистани ғайриёдии забони шведский. Профессори психиатрия Ян Стивенсон дар области ксеногласия исследование мегзаронад ки и чӣ кора и определит мекунад тавоноии одама дар донистани забонҳои дигар. Яъне ки сеанс гузаронда мешава и чӣ сеансае ва чӣ хел яъне ки чиро во определит метавонанд карда. Вақте ки одам дар ҳолати сеанс қарор дора, ба забонҳои гап мезанад ки ӯ дар ҳолати оддиш вообще и забона қатъи гап зада наметавонад. Ва ӯ кора оғоз мекунад бо духтари амрикоии 37 сола. Духтар короче занак. Ҷои зода ва истиқомати и занак Филадельфия буд ва ӯ як чанд забон медонист. Интереснаш чие ки бо забони шведский ягон вақт рӯбарӯ шудагӣ набуд. Баъди гузарондани як чанд сеанс духтар мега ки медона и забона ва метавона ки дар любой саволе ки связана бо ҳамин забон астай ҷавоб диҳад. Ва бале чӣ хеле ки угадат карден санҷишаи духтар ба хубӣ ба озодӣ мегзарад. Чӣ саволе ки дар доираи ҳамин забон метанша медонад. Ҳолат дигари мо ном дора хотира аз монастир. Адриан Финкельштайн Адриан Финкельштайн дар китоби худаш ки бо номи ҳаёти гузаштаи шумо дар натиҷаи табобат, яъне ки дар ин китобаш гап задагиад дар бораи кӯдаки майдаак бо номи Робин Халли ки ин кӯдак гап мезад дар забоне ки тамоман модари ӯ ин забона намедонист, намефаҳмид. Бо ёрдами специалистои дар доираи забонҳои востокӣ зан мефаҳмад ки кӯдаки ӯ истифода мебарад бисёр калимаҳо диалектҳои северни Тибета. Вақте ки кӯдака меган вообще ты киҷо медони ин забона, мегӯяд ки як чанд сол пеш дар як монастир буд ва ин забона аз ҳамуҷо омӯхтагиай. Интереснигии ин ҳодиса дар ҳамин ки ин кӯдак ягон вақт дар ин хел ҷо, дар ин гуна ҷоҳо хондагӣ набуд ва набуд чӣ метавонист ки бигреза бро ва дар тиреза хонааш ҳаво бигарда бия ки хонагиҳо надонад. Не, албатта барои чӣ ки бо ин кӯдак вообще-то майда буд, хурдсол буд. Ин кор просто физически невозможно буд. Дар натиҷаи таҳқиқоту кофтушур ҳамин специалистое ки дар ҳамин корро пеш мебурданд мераванд мекованд ҳамин хел ҷора, ҳамин хел монастира то ин ки тасдиқ ё ин ки рад кунанд суханҳои кӯдака. Модарша ҳамаи одамое ки дар ҳамин соҳа кор мекарданд вора ҳайрон мекунад ҳамун факте ки дар ҳақиқатан ҳам ҳамин хел ҷо вуҷуд дора ҳаст. ҳодисаи дигари мо ном дора солдати ҷопонӣ сӯзонидашуда. Таҳқиқоти баъдии Стивенс ин ҳаст дар бораи Мавин Тар. Короче корниҳои духтар берманския ва соли 1962 ба дунё омадагиа. Вақте ки ӯ 3 сол дошт ва нав ба азоб гапзанӣ рӯд гирифтагӣ буд, постоянно волидайношда историяи як солдатиро нақл мекард аз ҷангҳои соли 1945. Ва ин солдат хеле дар марги даҳшатнок мембра ки духтар якта ба якта ин ҳодисаро покиза ба ҳама деталош нақл мекунад. Чӣ хеле ки Стивенс тасдиқ мекунад ин хел кор, ин хел ҳодиса дар ҳақиқатан ҳам метавонист ки рух бита, мега ӯ. Ва ба ғайр аз ин духтар хеле ғайриёдӣ буд ва дар ба ҳамун духтарои ҷои худшон тамоман монанд набуд. Ӯ дар стрижкаи каротки маъқул буд, либосҳои мардона ва рафтори хеле дағалона дошт нисбати рафиқош. Бас мекунад хӯрдани чизҳои теза оҳиста-оҳиста. Постепенно нағз мебинад хӯрдани хуга ва чизи ширина. Буддизмира рад мекунад ки падару модараш буддист буданд ва ҳама вақт мегуфт ки ӯро духтари хориҷӣ биган. Бале ин ҳама подозрениёе ки
фикр мекардан, тасдиқ мекунанд рафторои ӯ ва ба ғайр аз ин бо як чизи интересни дига буд ки духтар модарзотӣ таваллуд мешавад бо дефекто дар дасташ, ҳарди дасташ. Дар банди дасташ ва чиликош гӯё ки як пай банд буд, яъне ки кор гузаштагӣ нест дар сари мисол ягон касуро шрам мондагӣ нест дар дасташ дар ҳаёти худаш. Ва иш бо аз шаҳодат аз ҳамон мета ки ин бандо метавонанд ки яъне ки следои банд яъне ки бастагӣ метавонад шаҳодат аз ҳамон бутанд ки ҳамон солдатере ки нақл мекунад мумкин ӯра пеш аз киштанаш бастагӣ бошанд дастошо. Кевин Кристенсен вафот мекунад соли 1979 дар синни соли 2 солагиш. Вақти 18 моҳагиш кӯдак поша мешкана ки духтаро дар ӯ ракови метастаза дарёфт мекунад ва ин беморӣ албатта ки хеле сахт кӯдака маиб мекунад. Баъди 12 сол дар ин оила бо писар ба дунё меояд ки ӯра ном мемонанд Патрик. Модаршон фақат иёра байни якдигаришон муқоиса мекард ай чӣ хотире ки яъне ки монандӣ медид ба хотири оне ки Патрик яъне ки кӯдаки 12 сол баъди кӯдаки мурдагӣ ба дунё меояд вес проблемае ки дар бадани ӯ буд, дар бадани кӯдаки пешина дар бадани дида мешавад. Аниқтараш дар бадани кӯдак яъне ки именно дар ҳамон ҷое ки кӯдаки якум метастаза дошт дар ҳамон ҷо холҳо пайдо мешаванд, нишонаҳо ва шрамо ба мисли ки ӯра оператсия кард, ҷарроҳӣ кардагӣ бошанд. Баъди чашмошон як хела проблема дошт ва як пош мелангид мисли кӯдаки мурдагӣ бе ягон чӣ. Баъди бо як ҳолати хела интересни ғайриёдӣ мешавад ки бовар мекунанд дар реинкарнатсия, яъне ки кӯдак нақл мекунад вес процессе ки акаша оператсия кардагӣ буданд, ҷарроҳӣ кардагӣ буданд, погиза ҳам ҳолатора погиза нақл мекунад мисли ки хича ҷарроҳӣ кардагӣ бошанд. Как откуда чӣ хел ӯ фаҳмид, чӣ хел донист, чӣ хел яъне ки як намуди нақл мекунад ки мисол падару модараш гуфтагӣ нестанд ки мисол акарзадай ҳам хешидагӣ не гӯё ки худша ҳамин кора кардагӣ ва ҳам хел писад мекунад ки мада ҳам хел оператсия кардагӣ будам. Ҷон Макконнелл дар натиҷаи тир хӯрдан мемра ва ӯ як духтар дошт бо номи Дорел. Духтари ӯ баъди 5 сол писар ба дунё меорад ва ӯра ном мегузоранд Вильям. Баъди таваллуд шудани ӯ дилаш бемор буд, клапани дил дефект дошт ки дар натиҷа хуна аз дил ба шуш медод. Албатта баъди як чанд қадар лечение кӯдак соз мешавад. Агар ки ақиқи бигзарем ҷона яъне ки вақте ки бобои ӯра тир мезананд, яъне ки вақте ки ӯ тир мехӯрад, тир именно ҳамин территорияро мезанад, артерияҳои шуша ва дил қатъи мегзарад. ишам агар бародаро интересни набошад, интереснигиш дар чие ки вақте кӯдак калон мешавад, тарафи модараш як история нақл мекунад ки гӯё ки ӯ гуноҳ карда буду, не ки ин наказаташ накард. Вақте ки ту духтари майда будӣ, ма падари ту будум мега ва чандин бор рафтори безеб мекардӣ, ягон вақт ма тура задагӣ набудум. Боз писараш интересоваться мекунад дар бораи пешак яъне гурбае ки дар ҳамун вақто ё доштанд ва номи ӯ гурбара Бос гуфт. Занак хеле ҳайрон мешавад барои оне ки ба ёд меорад дар ҳақиқатан ҳам ҳамин хел гурба доштанд ва кличкаи ӯ Бостон буд ва танҳо падараш ӯра ҳамин хел ном мегирифт. Инам хеле темаҳо, инам хеле видео, чӣ хеле ки шумо завқ дорен, марҳамат ва видеои нава интизор бошен то видеоҳои оянда.